салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври чоруми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври чорум нисбат ба даврҳои дигар воқеан ҷаззобтар сипарӣ шуд. мо даври гузашта сарҳадчиро таърифу тавсиф кардем, мисле ки ин навбат ба ибораи мардумӣ чашм гирифт. гап сар ин аст ки бачаҳои ноҳияи ҳамадонӣ то даври қаблӣ дар садри ҷадвал буданд ва бозиҳояшон низ бо ҳисобҳои ҳангуфт сипарӣ мешуд. акнун барои садри ҷадвал дастаҳои дигар низ бедор шуданд ва муборизаҳои худро оғоз намуданд. бозии марказии даврро миёни ҳулбуки восею моҳири ёвон унвон дода будем ва ба ҳадди ин унвон арзандагии худро исбот ҳам карданд. бозӣ аз ҳад пурэҳсос миёни мухлисони бешумори ҳулбук арена ва истодагарии хуби тими моҳир ҳар лаҳза мухлисонро аз ҷой мехезонид. бозиҳои дастаҳои душанбе дар чанд даври охир ба хотири ҷалб шудани аксарияти бозингарони ин даста ба чемпионати осиё миёни 17-солаҳо мебошад ки қарор аст ба наздикӣ дар Арабистони Саудӣ оғоз шавад. дар ин давр аз дастаҳои Навкор, Рахш ва Ҷиликул рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд ва мисле ки имтиёзҳоро ҳам бемалол гардидани якдигар тақсим сохтанд. сарҳадчи акнун дигар дар мақоми аввали ҷадвал нест. онҳо дар бозии охири худ натавонистанд сомони Данғароро шикаст диҳанд. агар ҳамин давр ғалаба карда метавонистанд, шояд аз оғози мавсим ин эстафетаро хуб идома медоданд. ҳоло акнун як тими арзанда ва сермухлиси дигар Саройкамари 5 ба ҷои якуми ҷадвал рафт. Саройкамари Ормонӣ аз дастаҳои пурқуввати чемпионат ба ҳисоб меравад ва бозиҳои арзандаву лашкари мухлисонаш ин тимро яке аз пуровозатарин тимҳо дар арсаи футболи тоҷик гардонидааст. аз ин рӯ хуб мешуд чунин дастаҳои сермухлис ба лигаи олӣ роҳ меёфтанд то минбари мухлисон пурғавғотар мегардид. хулас ин гапҳо як тараф, мо дар давоми барнома рақобатҳои даври чорумро шаҳр медиҳем. аз бозии марказии давр шурӯъ мекунем. тими ҳулбук ки яке аз пештозони мусобиқа буду соли гузашта ҳатто дар лигаи олӣ баромад дошт, дар ин давр бо дастаи моҳӣ рақобат намуд ки бе ягон чунучаро ин унвони рақобати марказиро гирифт. моҳир низ яке аз тимҳое аст ки дар мавсими гузашта беҳтарин бозиҳои худро баро монд ва ба яке аз дастаҳои пурқувват табдил ёфт. акнун барои мухлисон ҷолиб ин буд ки натиҷаи ин бархурд чӣ анҷом медорад. аз яксу шогирдони муҳаммадҷон ҳабибуллоев, сӯи дигар бозингарону мураббиҳои таҷрибадори лигаи якум. ҳардуи дастаҳо аз сермухлистарин тимҳои мусобиқа ба ҳисоб ҳам мераванд ва майдони ҳулбук арена ҳам ба қавле дар мегирифт. ин рақобат чанду чанд шуду бо кадом натиҷа хотима ёфт, ҳамкоронамон нақл мекунанд. яке аз бозиҳои марказии даври чоруми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи тозабунёди ноҳияи Восе бо иштироки дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе ва моҳири ноҳияи Ёвон баргузор шуд ки ғолибият дар дидори имрӯза яке аз дастаҳоро ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот мебаровард. дидори мазкур аз дақиқаҳои аввал басод ҷолиб ва хотирмон сурат гирифта мухлисон дар иҷрои ҳарду даста шоҳиди чандин ҳолатҳои голзанӣ шуданд. ниҳоят дар дақиқаи 44-уми майдондорӣ баъди як гузариши бобарор ҳамлавари дастаи моҳир ҳоҷиакбар холмуродов тавонист ки хати ҳимояи дастаи ҳулбугро рахна намуда голи аввали дидори имрӯзаро ба самар расонад. баъди ин гол дастаи моҳир боз ҳам пешсафиро ба даст гирифта як ҳуҷуми хеле бобарорро созмон доданд ки дар натиҷаи ноустуворӣ дар бозии футболбозони дастаи ҳулбук нимҳимоятгари дастаи меҳмонон Садриддин Улаев ба задани голи дуюми дастааш дар дақиқаи 45-уми майдондорӣ шарафёб шуд. ҳамин тариқ қисмати аввали дидори дастаҳои ҳулбук ва моҳир бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи меҳмонон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми майдондорӣ бошад бо бартарии дастаи ҳулбук оғоз гардида ин даста аз дақиқаҳои аввал бо бартарии комил бозиро оғоз намуд, вале дар яке аз ҳолатҳои бозӣ баъди бо даст тела додани сарбони дастаи ҳулбук Холмурод Назаров бар ҳимоятгари дастаи моҳир бо тавсияи кӯмакдовари канорӣ ниҳоят довари марказӣ Хуршед Дадабоев ба ҳимоятгари дастаи ҳулбук корти сурхи мустақим нишон дод ки дар идома дастаи ҳулбук як нафар кам бозиро давом доданд. аммо ҳолати мазкур мисле ки ба футболбозони дастаи моҳир рух
дода бошад ки онҳо якбора ба хатти ҳимоя нишаста барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ талош мекарданд. Дар дақиқаи 49-уми бозӣ нимҳимоятгари дастаи Ҳулбук Парвиз Боқӣ Охунов аз як ҳолати созмондодаи ҳамдастагон истифода карда баъди дарёфти тӯб дар ҷаримагоҳи меҳмонон голи нахустини дастаи Ҳулбукро дар дидори имрӯза ба самар расонид. Дар идомаи майдондорӣ бошад боз ҳам дастаҳо барои тағйир додани ҳисоб дар бозии имрӯза хеле зиёд талош карданд. ҳам дастаи Ҳулбук ва ҳам дастаи Моҳир дар чанд ҳолат ба задани гол наздик буданд. баъди ба майдон омадани ҳимоятгари марказӣ Доробҷон Эргашев ниҳоят дар дақиқаи 87-уми майдондорӣ ӯ тавонист ки бо голи задаи худ ҳисобро дар бозии имрӯза баробар намуда ҳамин тариқ дастаи худро аз бохт наҷот дод. ҳарчанд то дақиқаҳои охир имкониятҳои голзанӣ барои ҳарду даста созмон дода шуда бошанд ҳам ҳисоб бе тағйир 2-2 ба анҷом расид ва ҳарду даста аз бозии имрӯза як имтиёзиро соҳиб шуданд. ҳарду даста имрӯз байни якдигар бозии хубе нишон доданд. Ки хеле ки мегӯянд дерби ҳамин тур буд. аз ҳамин сабаб бозӣ ҳеҷ ягон кас ягон чи гуфта наметавонад. Дуюм тайда ва ё камакак дар бозишон дигаргунӣ карданд. мо ҳам як камакак дигаргунӣ дар бозимон кардем. бозӣ дӯстона 2-2 шуд. бозӣ хуб шуд. ганда нест. дар қисми аввали бозӣ дастаи Моҳир хеле бозӣ хуб нишон дод. гарчанде ки голое ки ба дарвозаи мо буд мо худмо хато кардем. на ӯ бозӣ ки мо дар қисми дуюм нишон додем бигем дар нафара тавонистем ки бозиро дуранг созем. албатта дар назди ҳар ду даста вазифа гузоштанд ки бояд дар чемпионати имсола бояд мо ба лигаи олӣ баргардем. барои ҳамин хеле мушкил буд имрӯз бо ин ҳариф бозӣ кардан. лекин ман барои бачаҳо гуфтаниам ки умуман ки қисми дуюми бозӣ қариб 40 дақиқа даста бигем ба як нафас фақат дар хатти ҳуҷум буданд ва тавонистанд ки як бозӣ мағлуб шудае ки 100% маълум буд 2-0 ба баробар. албатта ҳар ду даста сазовор буданд, лекин дуранг фикр мекунам ки бозӣ ҳамин ҳақиқати ҳамин бозӣ имрӯза буд. аксарияти рақобатҳои навбатии лигаи якум дар минтақаи Кӯлоб ба миён омаданд. дар ин радиф дастаи Сарҳадчӣ рақиби навбатии худ тими Сомонро қабул кард. бори дигар ишора мекунем ки дастаи Сарҳадчӣ зери раҳбарии Фаррух Сафолов дар оғози мавсим рақобатҳоро бо натиҷаи хуб сипарӣ мекарданд. акнун ин навбат бозии мушкилтар доштанд ва Сомон ҳам ин мавсим омодагиҳои ҷиддӣ дидааст. аз ин рӯ барои ҳар ду рақобати мазкур саҳлу содда набуд. дар аввал ҳарчанд фурсатҳо вобаста ба сурати бозӣ зуд ба вуҷуд меомад, аммо баъдан рақобати мазкур андаке ба қавле прагматикӣ шуд ва мухлисон ҳам интизориҳояшон барбод рафт. чаро чунин шуд? боз ҳам сӯҷаи ҳамкорномонро мебинем. дастаи пешсафи лигаи якуми мамлакат Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ин навбат бо дастаи Сомони ноҳияи Данғара дар доираи бозиҳои даври чоруми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе бо ҳам рақобат карданд. пеш аз оғози бозӣ ба хотири гиромидошти яке аз мухлисони ҷавони даста Ғолибҷон Исмоилов бо иштироки ҳарду даста ва мухлисон дақиқаи хомӯшӣ эълон гардида ҳамин минвол хотираи неки ӯро поз доштанд. баробари оғоз шудани бозӣ ҳарду даста барои пешсафӣ дар майдондории имрӯза талошҳои зиёд карданд ки ҳам шогирдони Қурбоналӣ Шарипов ва ҳам шогирдони Ҷаваршоҳ Шоҳиёсов лаҳза ба лаҳза ба задани гол наздик мешуданд. дар ин қисмати бозӣ чандин ҳолатҳои голзанӣ барои ҳарду даста созмон дода шуд, вале дастаҳо натавонистанд ки ба кушодани ҳисоб даст ёбанд ва нимаи аввали дидори дастаҳои Сарҳадчӣ ва Сомон бидуни гол 0-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад сармураббии дастаҳо ва ҳайати аввалия чандин тағйиротҳо ворид карданд ки дар натиҷа футболбозон боз ҳам як бозии ҷолибу тезкорро нишон доданд, вале дар ин рӯз ҳам дастаи Сарҳадчӣ ва ҳам дастаи Сомон чӣ дар хатти ҳамла ва чӣ дар хатти ҳимоя аз эҳтиёткорӣ даст гирифта ҳамин тариқ бо ҳисоби 0-0 бозиро бидуни гол ба анҷом расида ҳарду даста як имтиёзиро соҳиб шуданд. бозии имрӯза чиқеле ки мо шоҳид гаштем, чи аз тарафи меҳмон чи аз тарафи мо ҳарду якҷо бозиҳои хуб нишон дода буданд, вале мо дар вақти танаффус ба бачаҳо фаҳмидем ки схемаи 4-2-3-1 бозӣ кардан дар кор бачаҳо моро хуб дар накардан, ду холро аз даст додем. аввало ҳазор раҳмат мегем ба мухлисои мо ки имрӯз омадан моро дастгирӣ кардан. мо эълоно карда будем дар сайтҳои иҷтимоӣ. имрӯз чиқели шумо шоҳид буд, майдон пур аз мухлис буд, ҳарчанд ки имрӯз бозӣ дуранг шуд ба ҳисоби 0-0,
аммо бозӣ хеле бозӣ мушкил гузашт. Чихеле ки русо мегӯянд боевой ничияк шид ва ҳарифам дастаи пурқувват ӯ ҳам моментҳои гол доштанд, мо ҳам будем ҳолатҳои гол ки хай ба голи анҷом нашид ва як бозӣ хеле бозӣ хуб шид. умедворам ки мухлисонам аз ин рафти бозӣ шод шуданд. бозии имрӯза бо дастаи сарачии ноҳияи ҳамадонӣ хеле бозӣ шавқовар гузашт. мо дар ин бозӣ вазъиятҳои голзанӣ доштем, вале истифода бурда натонистем. бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. мо аз мухлисони худ миннатдорем ки аз роҳи дур омада дастаи моро дастгирӣ карданд. кӯшиш мекунем ки дар оянда бозии хуб нишон дода насиби сехол гардем. дар мавриди рақобати дастаҳои навкор рахшу ҷиликул ҳамин қадар гуфта метавонем ки ин қадар бозии ҷаззобу серголу пурэҳсосро чанд вақти охир надида будам. зуд ба голҳо ҷавоб гардонида мешуд ва сурати рақобат ҳам аз аввал то ба охир пурҷӯшу хуруш буд. бозингарони ҳар ду тараф фурсатҳои голзаниро тез ба вуҷуд меоварданд ва кор то ҷое расид ки мухлисон ҳам аз дидани чунин бозӣ ноумед нашуда минбари майдонро ба қавле обод мекарданд. ин бозӣ чӣ фурсатҳое дошт ки чунин шуд, боз ҳам ҳамкорона мухлиса мекунанд. бозии охирини даври чоруми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат бо иштироки ду дастаи навкори лига рахши ноҳияи восе ва ҷиликули ноҳияи дӯстӣ дар варзишгоҳи тозабунёди ноҳияи восе баргузор шуд. бозии мазкур басо ҷолибу хотирмон ва сергол сурат гирифт. нахустин шуда меҳмонон дар дақиқаи 18-уми майдондорӣ баъди хатогӣ дар хатти ҳимояи соҳибони майдон ба задани гол даст ёфтанд ки муаллифи гол аз дастаи ҷиликул худойдод ҷаннатов гардид. баъди ин гол дастаи рахш низ бартариро ба даст гирифта бо гузашти 5 дақиқа аз голи задаи меҳмонон баъди як партофти ҳамдастагон Саидхуҷа Хоҷаев ба задани гол мушарраф гардида таносубро дар бозӣ барқарор намуд. қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад баъди ба майдон омадани футболбози бо таҷриба Бахтиёр Чориев аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон гардонид. голи мазкур дар дақиқаи 57-уми бозӣ зада шуд ва ҳамин тариқ дастаи рахш дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. бо гузашти 2 дақиқа аз голи задаи соҳибони майдон футболбози навраси дастаи ҷиликул Файзиддин Фатҳиддинзода аз хатои дарвозабон истифода карда ҳисоби бозиро баробар 2-2 намуд. дастпарвари футболи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Саидгулов Нуруддин ки ин мавсим фаъолияти худро дар дастаи рахш пеш бурда истодааст, бо як голи зебои задаи худ берун аз ҷаримагоҳи меҳмонон дастаи рахшро дар ҳисоби бозӣ боз ҳам пешсаф намуд ва ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 3-2 бар нафъи дастаи соҳибони майдон шуд. дар идомаи рақобат ҳимоятгари дастаи рахш Мирзошариф Ҳасанов ба хотири баробар нашудани ҳисоби бозӣ бо даст тӯбро аз назди дарвоза берун карда ҳамин лаҳза аз ҷониби довари марказӣ бо корти сурх муҷозот шуд ва ҳамзамон довар ба зарбаи ҷаримавии 11 метра ишора кард. футболбози навраси дастаи ҷиликул Файзиддин Фатҳиддинзода метавонист ки ду голоро дар номи худ сабт кунад, аммо дар ин ҳолат дарвозабони дастаи рахш Шоҳин Ҷалилов зарбаро баргардонида дастаи худро аз гол эмин нигоҳ дошт. дар идомаи бозӣ дастаи рахш нерӯсанҷиро як нафар кам идома медод ки аз ин ҳолат дастаи рақиб истифода карда баъди ҳуҷумҳои пайдарпай ниҳоят дар дақиқаи изофанамудаи довар ба задани гол даст ёфтанд ки муаллифи гол дар дақиқаи охирӣ изофа шуда Қадимов Умедҷон гардид. ҳамин тариқ дастаҳои навкори лигаи якуми мамлакат рахши ноҳияи восе ва ҷиликули ноҳияи дӯстӣ дар як бозии сахту сангин ва сергол бо ҳисоби 3-3 мусовӣ намуда ҳар ду даста як имтиёзиро соҳиб шуданд. бозӣ чуноне ки шумо шоҳид будед, дастаи мо навтаъсис аст, ҳамаш ҷавонон иборат аст. барои ҳамо бозӣ чанд бозӣ шид ҳамин хел буд. бозиҳои мо ҳамаш қариб ҳамин хел се тур шид ҳамин хел гузаштаи ахирон мо завершен да кор карданмон дар кор ҳамин намерасад, аммо шумо шоҳид будед лаҳзаҳо мешаванд. баъдаи ҳама дар кориш ки даста навтаъсис аст. аз соли 82 ин даста ба лигаи якум набаромада буд. хай мо соли гузашта бо дастгирии роҳбарияти ҳукумати ноҳия вилоят федератсияи футболи хатлон роҳбарияташ бо дастгирии амво хай дастаи ҷавонон ҷамъ карда ба лигаи якум роҳхат гирифтем. хай бозӣ ба бозимон нақсар шидестаи бад не. ҳама барои футбол омадагием, ҳаракат мекунем ки боз як ноҳияи дига ҷумҳурии мода зиёдтар шавад. акнун як маротибаи дигар ба натиҷаи рақобатҳои даври чоруми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум
توجه میکنیم. شادمان در میدان خود نتوانست از عهده شکست دادن دسته پنشر برآید و از این خاطر با حساب 1-2 مواجه شکست شد. هولبوک باشد در میدان خود دسته ماهیر را قبول کرد و در بالا اشاره کردیم که این بازی مرکزی دور بود و این رقابت هم با حساب 2-2 مساوی انجام یافت. دسته مسچا باشد در میدان خود دسته سرزم را قبول کرد ولی از عهده شکست دادن این دسته نبرآمد و با حساب 1-2 مغلوب گردید. دسته سرحدچی باشد در میدان خود دسته سومون را انتظار بود و این رقابت از روی انتظاری ها نشد. یگان دسته ها با زدن گل دست نیافتند و رقابت مذکور مساوی 0-0 خاتمه یافت. دسته سرای کمر باشد در خانه خود دسته شاه منصور نوکار را قبول کرد و با حساب 5-1 مهمانداری نمود. دسته اسفره باشد در میدان خود نتوانست که دسته رنگون را شکست دهد و بازیگران دسته رنگون به دروازه میزبانان با زدن 2 گل به جواب دست یافتند. دسته دوشنبه را گفتم که با سبب اشتراک اکثریت بازیگران این دسته در هیئت منتخب 17 ساله تاجیکستان در چمپیونات آسیا نتوانستند که 3 بازی آخری خود را برگزار نمایند و دسته رخش باشد در میدان خود دسته نوکار دیگر جلیکول را قبول کرد و با حساب 3-3 این رقابت مساوی انجام یافت. اکنون توجه میکنیم به جدول مسابقه لیگ یکم. در دور گذشته چگونه که میدونیم دسته سرحدچی در صدر جدول بود و این نوبت اکنون در رقابت نوبتی خود 3 امتیاز گرفتن نتوانست و این برای بازیگران دسته سرای کمر امکانیت داد که آنها به صدر جدول برآیند. دسته پنشر باشد 9 امتیاز دارد، بعد سرای کمر در زینه دوم است و سرز باشد در موقع سوم قرار دارد و سرحدچی هم در چهارگانه اول هست با 8 امتیاز و هولبوک باشد فعلا هرچند امتیازش با سرحدچی برابر است ولی تناسب دیگر آمارها دسته مذکور را به موقع پنجم برده است. اکنون توجه میکنیم به رقابت‌های دور پنجم چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم. دسته جلیکول در میدان خود دسته سرای کمر را انتظار است که این رقابت قرار است روز 1 می ساعت 17 برگزار گردد. دسته سرزم در همین وقت و ساعت دسته سرحدچی را در میدان خود انتظار است. دسته شاه منصور باشد در میدان خود با دسته اسفره مبارزه می‌برد و رقابت مذکور قرار است روز 2 می ساعت 17 برگزار شود. در همین وقت و ساعت دسته سومون دسته رخش را قبول میکند و دسته ماهیر باشد در میدان خود دسته دوشنبه را انتظار است. بازی دسته های نورک و مسچا در میدان خانگی دسته نورک روز 3 می ساعت 17 برگزار می شود و در همین روز دسته پنشر باشد در میدان خود دسته هولبوک را انتظار است. همچنین در همین روز دسته رنگون در مقابل دسته شادمان بازی دارد. این نشر نوبتی برنامه فتح بود که اون رو من فردوس خورسند برایتان شرح و توضیح دادم. تا نشر نوبتی برنامه پیروز و پاینده باشید.